ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мебошароинам. имрӯз 25 августи соли 2024 навор кардем баҳри шумо. Рости гап, дар наворои имрӯзамон вазора бисёр мондем бародар азиз. Якта Мерседес ҳаст, Opel Astra F ҳам ҳаст. Хулас маъқули дилтонаи машини арзон мондагим. Лутфан тамошо кунед, видеоро нагзаронед. Бародар азиз, подписчикони муҳтарам ва касоне ки доред намхели хона, мошин ёки замин фарқ надорад, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. гапа зиёд намекунем дӯстони азиз, дар ҳамин канали мо як донаи лайкчаи бесима мезанем, подписатсия зар мекунем дӯстон ва аз навори имрӯзамон бахабар мешавем. Марҳамат, худтон тамошо кунем. Инак мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. эълони якумон чия? Эълони якумон Мерседес ки дар Ёвон қарор дорад бародаро. Акамон меяд ки срочно пул дар кора, яъне ки фурӯхтан дар кор ҳамира. Нархш 37,000 сомонӣ, 2000 май Мерседеса. Ягон ёш задагӣ, пусидагӣ надорад дӯстони азиз. Мотор, коробка, ходовой ҳамаш чоткай, мақсад срочно фурӯшиад дӯстони азиз. Кадомеда маъқул боша Мерседес имрӯзаи мондагии мо дар Ёвон метавонед ки шумо занг бизанед, ҳатман аз номи канали ман бо шумо да иншоалло ки ягон сими дига арзон мекунам мета. Аби моторша агар бигирем 2.3 дӯстон. Бензини холӣ, коробкаш механика. Ҳамин рақамҳои расиш мондагия ба +7 96 охириш 56 86 WhatsApp дора ва касоне ки дар ғарибӣ ҳастед, мақсад метавонед ки ба номераи русӣ занг бизанед, яка монда аз ҳолу аҳволи мошин пурсон кунед, мақсад мошина савдо кунед. Ба эълони дуюмон мегзарем. Аки инак эълони дуюмон чӣ боша? Opel Astra F. Дӯстони азиз, аҳамият дода бошед, агар ҳамин охирон вақтҳои охир Astra F-ро ҳурмат кардем, нарх навошон дар ҳаво хист. Солш 93 май бардоро, нархша 26000 сомонӣ мегӯяд. Хайд ин мошин меарза 26 дада. Салонш тоза, хишру аз берунам аз дарунам нигоҳ кунед, чӣ хел вича гумкагӣ нест, мақсад кузовш универсал, холи газай. Аби моторш 1.6 дӯстони азиз, коробкаш механика. Корпусш гумкагӣ нест, мақсад мошин созакай, ходовоиш, мотор, коробкаш ҳамаш ҷоштай. Марҳамат дӯстони азиз, касе ки маъқул боша ҳамин Astra F имрӯзаи мондагии мо 96-м занг бизанен, муомила кунен, рафта мошина бигирен. Ин мошин дар шаҳри Душанбе. ба эълони сеюмон мегзарем. Аки инак эълони сеюмон ВАЗ 2114 оли вазо бисёранд дӯстони азиз. Дар давоми видео вазора мондагим тамошо кунем ба ҳазор бо нархҳои арзон, то ҳатто ки 11000 сомонӣ ваз мондагим. ВАЗ 2114 имрӯзамон соли 2008 май дар Москва қарор дорад. Дар ин момент нархш 20000 сомонӣ, мақсад бензини холӣ, кузовиш хеҷибек, аби моторш 1.6, коробкаш механика дӯстон. Рақамош тоҷикӣ, ҳаминҷода метавонед ки WhatsApp дора, ҳамдастӣ зангш бизанед дӯстони азиз. Мошин мега 100% дар Москва қарор дорад. Айни ҳол дар комеда ки мақсад дар Москва ВАЗ 2114 дар кор боша, агар ҳамин акамона рақамошта шумо метавонед ки ҳатман занг бизанед, муомила кунед дӯстони азиз. алишам мешава, пулам мешава мега, ёки ба ягон 07 инжектор коробка боша. Марҳамат, бинед ҷалаянтона 20000 сомонӣ мега. Занг бизанед, муомила кунед дӯстон. Ба эълони чорумон мегзарем. Аки инак эълони чорумон ВАЗ 2115 у 14 бод, и 15 бардаро. Нигоҳ кунед, нархаш вообще дар замин загия 10500 сомонӣ, мошини арзонтарини ки имрӯз қабул кардагем. Дар ваҳдат аз айни ҳол солш 2004 ВАЗ 2115 бензин плюс газай. Дарунш салонш хеле бад нест дӯстони азиз. Бензин плюс газ, кузовш седан, аби моторш 1.6, коробкаш механика дӯстон. Рақамоша дидестен, шумо хитон 978 88 88 98 номераш ҳам зур даст. ҳам WhatsApp дорад, ҳам дастӣ. Мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мутаассифона ки документош буд чидагия дӯстони азиз. Конкретно мега харидор боша, биёя мега занг бизанем, мақсад бабина мошина, муомилаи хуб кунем. у қадари қимати ҳам набуд аст. ҳай кунед исуса маъқултон боша, бигиред дӯстон. ба эълони панҷумон мегзарем. Ака эълони панҷумон чӣ боша? ВАЗ 21 иш 12 дӯстон. Солш 2003.
در شهر دوشنبه قرار داره. نرخش اکمون 12500 سومانی میگه. خالی بنزین دوستان. خیش ما خودتون میدونه که مقصد ماشینه که خالی بنزین باشه، گاز بنزین ارالش نشود در موتورش سوزه ویا. کузовش خیلی بیگ دوستان عزیز من. ابی موتورش 1.6 коробкаш механика. дарунаш ниёкинен салонш чотка тоза як хишру ягон грамм бад нест. ами ду фари пешаш ба фикрам шикастага дар ин сурат худаш маълум аст дӯстон. марҳамат занг бизанен муомила кинен мега срочно пул дар кор аст, яъне барои ҳамин савдош мекунам. пурсон кунем бародаро муомилаи хуб ай. ба эълони шашм мегзарам ки инак эълони шашмон чи ай? ваз 21:00 меёкинам меёки қати бигирамда гонка кунам. беҳад ҳолатш хуб ай дӯстон азиз. ниёкинам ваз 21:00 2001 солиш дар ҳамадонӣ қарор дора. нархш на он қадар қимат аст. ниёкинам салон шабине кушода хишрояк мешини мошина ҳай мекини дам мегири. охи дар ҳамадонӣ қарор дора. дар айни ҳол нархш акамон 18000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила дора, яъне барза мем қарз омаданаш боз муомила. холи бензинай ҳозир гуфта гузаштам. мошине ки ба бензин боша чихелай. кузовиш хеҷбек. аби моторш вообще камрасход 0.51 ам нест дӯстон. коробкаш механикай. салонш да гапш надорум мешухи. числа креслоай. рақамаша дидестен хайхтон охириш 4899 ба плюс 992 сармеша 937 47. ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. мошин беҳтар намега. россия мерам барои ҳам мефурӯшмаш. инак ба эълони ҳафтумон мегзарем бардорҷонои ман. эълони ҳафтумон ва 21:00 ҳешани ира солиш 94 ай 1994, яъне дар шаҳри душанбе қарор дора. дискош да гап надорам худам. светш ба фикрам вуруди 30 чимчихел. дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархша 11000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила дорад дӯстон. холи бензинаиам кузовиам хеҷбек. объем моториш 1.6 хай дӯстон. коробка иян механика. рақамош мондагиам метавонед ки шумо занг бизанем ба плюс 992 990 03 64 44. ҳолати мошин хуб, бад нест. коробка ходовой ҳамаш 100%. моторам ягон грамм масъала паса намехӯра мега дӯстон. бирен муомила кунен. ака нашоти ҳуҷҷатш иша нагуфтан намедонам. ба эълони ҳаштумон мегзарем бардорҷоно. эълони ҳаштумон ваз 21:10 мошини сафедаки хешрӯ тоича меган чи мега ҷанвар. ваз 21:10 солиш 2006. ёкне кӯяна нест бардорҷоно. 2006 ҳамин мошине ки хешр бубара биёра мақсад дард надошта боша чикор мея мошини қиматбаҳо. дар шаҳри душанбе қарор дора. нархш 15500 сомонӣ. бензин плюс газ. кузовиш седан бардорои ман. объем моториш 1.5 яъне ки 1.5. коробкаш механикай бардорҷоно. рақамоша мондагим 983 3306 65. ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. бардоро мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллон нав ходовоиш мега 100%. срочно савдо кардан дар кора мега маблағ дар кор. каседа ки агар маъқул боша марҳамат занг бизанед. аз 21:10 краскаш сафед танировка ба фикрам иданӣ мегашт. инак ба эълони наҳамон мегзарем ака. эълони наҳамон ваз 21:10 иш ира солиш 1999. ниёкинен či хел дарш чотка ягон ҷош хеле кандагӣ нестай. мошине ки тоза боша худаш маълум ай бардорои азизи ман. дӯстдорони канали авто тв. ин мошин дар ваҳдат қарор дорад. ваҳдатиё агар шумо ҳаминҷа бошен дар комментария бинависонед ки авто тв ба пеш. нархша 18000 сомонӣ мега. бензини холӣ. кузовиш седан. аби моториш 1.6. коробкаш механика. бардоро хитон дидестен хай мошина. тозагии мошина, хушругии мошина, фасониша. бирен бибинем бо исӯза ҳайш кинем бардоро мақсад ба табъи дилтон боша. агар маъқултон боша ҳатман акамонда занг бизанен. рақамаша мондагиам ба плюс 990 980 908 60 01 14.
زنگ زنین معامله کنین. اکاون میگه من دست روشن مبلغ در کار، از همین سبب میگه فروختنشم. برادرم اگر ویدیو ما به شما معقول باشه یک دونه لایک بسم از شما احترام خواهش فراموش نکنین. دوستان و پادپیسچکان در کامنتاری هم و هم در واتساپ بسیار آدم سراغ کیسن. اگر که خانه داشته باشین از شهر دوشنبه میتونید که به ما مراجعت کنین. در فرصت نزدیکتری میتونید که خونه تونه سودا کنین، نه که از شهر دوشنبه باشد. اگر بردار عزیز من رقمای ما موندگی شما میتونید که به ما مراجعت کنین بردارو با پلیس 990 970 31 37 37 هم واتساپ هم دستی تلگرام هم هسته. مرحمت زنگ بزنید، ما زنگ شما را منتظریم بردارو. تشکر با شما که تو همین دم با ما بودید، یعنی ویدیو ما را تماشا کردین. از شما منت داریم دوستان. تا نوارهای آینده خداوند یار مددگارتون، پناهتون به خدا.